салом. имрӯз 5 апрели соли 2021 ва ин барномаи паёми тоҷикистон аст. имрӯз дар шаҳри Бухтар ҳаво тағйирёбанда буда рӯзона то 25 дараҷа ва шабона то 9 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хорух ҳарорати ҳаво рӯзона то 10 дараҷа гарм ва шабона то 1 дараҷа хунук шуда ҳаво бебориш аст. 5 апрел ҳаво дар шаҳри Хуҷанд қисман абрнок буда рӯзона то 18 дараҷа ва шабона то 6 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона то 20 дараҷа ва шабона то 5 дараҷа гарм мешавад. бино ба иттилои агентии обу ҳавошиносӣ дар доманакӯҳҳои ҷумҳурӣ боридани бошиддати борон ва баландшавии сатҳи об пешгӯӣ мешавад. дар ҳамин ҳол чанд соат пеш масъули нигоҳдории шоҳроҳи Душанбе чаноқ IRS хабар дод ки имшаб бинобар бориши пуршиддати барф барои гузариши тамоми намуди нақлиёт аз тариқи шоҳроҳи Душанбе чаноқ маҳдудият ҷорӣ шуд. кормандони ширкат тоза намудани роҳ аз барф ва коркарди он бо маводи лағжишро идома дода истоданд ва ба зудӣ ҳаракати автомобилҳо иҷозат дода мешавад. бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон бошад имрӯз арзиши $1 баробар ба 11 сомону 31 дирам, 1 евро 13 сомону 32 дирам ва 10 рубли русиро ба 1 сомону 48 дирам баробар кардааст. мувофиқи тақвим 5 апрели соли 1930 экспедисияи тоҷикистон по мири академияи илмҳои шӯравӣ таъсис дода шуд. дар ин рӯзи соли 1930 рӯзномаи камсамоли тоҷикистон ҳоло ҷавонони тоҷикистон таъсис ёфтааст. соли 1993 бо қарори ҳукумати федератсияи Россия ширкати нефти Лукойл таъсис ёфт. 5 апрели соли 1996 дар тоҷикистон аввалин агентии иттилоъоти мустақил ба кори худ оғоз намуд. дар ин рӯзи соли 2010 котиби генералии созмони милал Пан Ги Мун ба тоҷикистон ташриф овард. имрӯз дар Кореяи шимолӣ рӯзи ниҳолчинонӣ ва дар Исландия рӯзи аввали тобистон аст. ба самъи шунавандагони радиои тоҷикистон мерасонем ки имрӯз дар соати 10:40 барномаи меҳвар бо мавзӯи санъати рақс ва соати 11:10 барномаи рӯйдодҳои варзишӣ пахш мешавад. шумо метавонед такрори барномаи фурсати баёнро дар соати 11:40 ва барномаи аз сабори хуршедро дар соати 12:15 бишнавед. аз дастовардҳои театри академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ шумо дар барномаи 30 авроқи рангин ки дар соати 14:10 пахш мешавад шинос шуда метавонед. ҳамчунин дар давоми рӯз шумо барномаҳои фасоҳати калом, дурахш, илм ва ҳаёт ва барномаи бостобро дар мавҷи 104.7 FM шунида метавонед. дигар хабару гузоришҳоро дар сомонаи radiotoj.tj ва дар фейсбук, инстаграм, ютуб, телеграм ва твиттер бо номи радиои тоҷикистон мутолиа карда метавонед. ба шумо барори кор мехоҳем.